Дар нами Ғазза бародарота то 13 ҳазора киштем, тай хоб кардем, анакр лаззат буд. Марҳамат. Гӯш кардем, бародари азиз. Гӯш кардем, оқсили беақл. Оё ягон зарурат дошт ҳаме, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳнш кунӣ? Аввал да инаи чочои кишкаблуд, баъд да ақли айзанак да кутаи туда таит фарқ надоре, на тиббати нуни қоқ. Вой, меза ки ма да бакалона да пешише, вой, дар даҳанате. Худо ҳақорат дора, як бор не, чанд бор расули худоро ҳақорат дора, дину имон ҳақорат дора. Чихе нанг номусо чид, чихе тира ҳами мусулмонит иҷозат дод, ки ҳамин наворра ту бигирӣ, пешкаши мардум кунӣ? Шумо хайб гуфта, кадом рӯз ҳама ҷамъ мешен, миёен, мада метиен.